салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, мо барои туя тайёр шудем. макияжи мара катиян беҳад рӯшани бад. Ман мегӯям ва ман хеле қушуқат рафтанам та мешина ҳоли мешина макияж кунак мегам ва рӯй меқасрхат мешина ҳоли мешина хайк мебинем ки мешина ё ки намешина. ана дӯстони азиз, чӣ гуфтани юм духтаро, баъди и туй маърака мо маъракаи атомӣ дорем, ҷамъомади атомӣ дорем. духтарако, касоне ки мехоҳеда ширкати атомӣ кор кунӣ, ай ҳозир рақамҳои мада бинависе, оиди кор машмуро мефаҳмонам. мо вохӯрӣ бо занҳои фаъол дорем, занҳое ки дар маркетинг, чӣ бигӯм, ситивои маркетинг маълумот доранд. ана хеле соҳаҳо да кор кардагиянд. мо ҳар яки шуморо ба кор ба ширкати атомӣ даъват мекунем. атомӣ чӣ хубӣ дорад ки шумо метавонед ҳам дар дигар ширкатҳо кор кунед, ҳам дар атомӣ. мисол хеле нест ки дар оҷа кор кардӣ, дар иҷа не. пули нағз ай чанд ҷой биёбен. барои ми духтарако дер накунед, ҳатман бинависед. оиди кор мо шуморо пурра мефаҳмонем. дар атомӣ расходи зиёд надоред, фақат даход оили ки нағз харид намекунед. мисол ягон кас маҷбур намекунад то на беҳад кори осонае. духтарако ҳатман оиди кор нависе. ман ҳар яки шумода ҷавоб метам. рақамҳои хидмат группаи корӣ дорум, метавонам ки дар бавитон кунем ва маълумоти пурратар гирем. дӯстони азиз, я шоколади алёнкара фариза манда роҳӣ кардагия я моҳ шуда я моҳ шуд рамоналӣ мега амира намехӯрин. агар нехӯриш намехӯра ширинӣ фаромаж. рамоналӣ намехӯрам, намехӯрем. мегӯм не мони беста калон айда. бози мега ки ҳами ях кадай мурдай хайрат нумол дошта шикаста уже ку и кофе кати зур мегзара мардак. может ба кофейку гуфти урусо алёнка кати мардак. Короче, духтарош, молодец, цвет царь чест, цвет царь ма пшеница. Неки охрон бор ма я сырх оварда будам, сырх шида буд сари ма. Сайрам кари ма хир надонам, пшеница харанам хеле мешава. Фамилия, дика саломати. ана дӯстои азизи ман, ин ҷора мара часпонҷан маранги раққосо пристави дорум рамонали. Не ҳозир раққосои колхози Россия бо чашмо ихабди абурои хаша. дӯстои азиз, хулоса мо ба хулосае омадем ки ҳама каса мерем зоир Марьяма ки дард мекунем, яъне хчон биёяна қафо. Марьям хай бечора торта бо дард сари вай кардем. дар офиса гуфтем торта биёр. торта Марьям миёра, зоир айко рост мебиёя. мо кӯдак ҷудак қати якҷоя мерем, насиб боша баъди ягон соатаки дика. хай фаромад да ҳамун ҷоя. чиҷоем пир мепӯша чӣ девонаӣ? дӯстои азиз, масъалаи вазнин, масъалаи наски сар қад ёдамон наскишон наёфтася. хулоса ина киртара дилафрӯзда гирифтам. ҳозир кирташ розӣ буд, бучота нафурдаг ма кирташ. ина сумкачаш, сумкачаи выборкадаги хидаш. ирӯз ман хуш рӯвако дидам. ин мегам ам тамира мегум да хнакида девонаи чӣ мембари хнакида.
дӯстои азиз пеш картаи чӣ хеле духтӣ гуфтен инам хеле просту як духтаги ма мепӯшум бо мебинӣ барои чӣ ма киртаи фасон накардам духтаро барои ки ма бояд ду кирта мекардам бо ҳамаи ёда либос мехаридам барои ма киртаи қимат накардам гуфтам чи дута киртаи арзонак мекардам не ки ӯзи ма гишнагира ка хе мурдагим чӣ мехӯрем ма намедондам халденга ӯзи ма мебинем ягон чӣ хӯрдани аста ё не дӯстои азиз ана мо тайёр шудем ҳозир уже раҳакӣ мекунем ва касоне ки гуфтиянд ки шумо 8 кас ресторан мебаре ай димтон мо туи худмон рафтестем мо туи бача нарафтестем мо туи худмон ташкил кардагӣ рафтестем барем 10 касам барем туи худмонай агар келина мебурданд баъд ай тарафи домод мо файрод мекард конечно мо 10 кас намерафтем онамо калон мерафтем тамом ана барои ми дӯстои азиз ин қисми видео бегаҳ меброяд бегаҳ яъне шав меброяд туя ба шав тамошо мекунем ҳозирашта инаҳа одамо қати ма тайёр тайёр мо ҳама каса тайёр шуда қариб раҳакӣ шидестем ними дигамон нест 4 кас аст 4 кас нест хулоса дӯсто мо я такси ёфтем ҳама каса даҳанд қафо шидагем рухшон уже моро кидад кадай рафта ядам занг мезанам мега такси дагӯи ки так ҷои ресторан рухшон ту рафти уже мега ҳо ман рафтам ана хай мариам аз торча мегирам меоя ана сари ма торта гирифтам дар офис мондам то хай мариам бия ба офис биёрам ман вақати мекардорам то бегаҳа хулоса инам хеле машара махдмак прическа кардам хай мебахш ман ягон макияж барик ма хир нестам ба ҳамеди ма наша гуфтум ма наметонам кардан майли гуфти хеле ки бия мешав ана кӯзи гуфте оча ҳуши реста 1000 сом медоди оча хушрӯ кадаги хушрӯ чени 1000 сом ана хеле едем